Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Олмон ба Тоҷикистон. Дар ин зимистон ҳавои Олмон чӣ хел аст? Дар Олмон зимистон на он қадар сард мебуд ва бисёртар борон буд фақат. Айни ҳол мо барф, дар мо яхӣ, яъне зеро беҳад хунук. Мгм. Чанд сол шуд шумо дар Олмон ҳастед? Муддати ҳафту ним сол, яъне сол. Масъалаи кор чӣ хел шуд? Яъне шумо кай аввалин коратонро дар Олмон оғоз кардед ва он чӣ гуна кор буд? Яъне чӣ хеле ки ман гуфтам, якум коре ки ман сар кардам тарҷумонӣ социал бетроерин. Ин яъне ки тарҷумонӣ, агар ки тарҷумонӣ кунем, социал бетроерин, социальный педагог бурин шурӯъ намудам. Ин аз забон ба кадом забон буд? Аз забони русӣ ба олмонӣ, аз забони англисӣ ба олмонӣ, аз забони форсӣ дарӣ ба олмонӣ. Чанд муддат шуд шумо бекор ҳастед ва аз кадом кор умуман то чӣ кор мекардед ки бекор мондед ё ин ки корро бас кардед? Корро бас кардагӣ нестам. Ман аусбилдунгам тамом кардам ва ба дунё кӯдакам омад. Айни ҳол ман дар декрет ҳастам. Аусбилдунги шумо ин соҳаи тиббӣ аст, бале? Бале. чӣ корҳои ин тарафа мекунед? Ин масъала ин хел шуд, ки модарам худашон духтур ҳастанд ва модарам беҳад орзу доштанд, ки манам ин касбро давом диҳам, аммо ман аз кӯдакӣ духтуриро дӯст намедоштам. Барои он ки ман медидам чихел модарам укол мекунад, ҳама инҳо ба ман дард меоварданд. Мара худамрам укол мекарданд модарам, яъне тавбати манам модарам мекард ва ман аз ҳамаи ин корҳо метарсидам, намехостам умуман. Ва баъд аз он дар Олмон омада ҳам хел шуд, ки ба ман маъқул шид ва аз касби интихоб намудаам пушаймон нестам ва мехоҳам ҳатман ин касбро давом диҳам. Яъне пас аз декрет шумо бармегардед ба духтурӣ, ҳамин хел? Бале, бале. дар беморхонае ки кор мекунед, шароитҳо чӣ хел ҳастанд? Дар ин ҷо ман беморхонае ки кор мекунам, ин праксис ном дорад, яъне ки як беморхонаи шахсӣ мебошад ва ин беморхона танҳо дар соҳаи кӯдакон, тибби кӯдакон фаъолият дорад. То ҷои ман маълумот ёфтаам, шумо яъне шавҳари шумо олмонӣ аст. Бале. Шумо ҳамчун келин ба хусуру хуштомади олмониятон чӣ кор кардед то имрӯза? Ман бисёр яъне ки ҳамин хислатҳое ки дар келини тоҷик ҳаст, ман бисёрам вай мекунам, ин корҳоро мекунам ва вақте ки дар хонашон масалан набошанд ё ки дар хонашон бошанд, ман меравам авқот мепазам ё ки дар хонаи худ авқот мекунам, мебарам ба онҳо ё ки ба хонаи худ файрод мекунам. Мо не ки якҷоя зиндагӣ намекунем, зеро ки аз ҳамун аввал гуфтанд, ки ҳар кас яъне ки зану шавҳари нав алоҳида бошанд. Мгм. Аммо бисёр мебинем, вай мекунем, ба хонаи якдигар меравем, мебиёем, яъне рафтуомад хуб ҳастанд. ба кор кардани шумо, ба алоҳида зиндагӣ кардани шумо ягон дахолат намекунанд, ҳамин хел? На, умуман. Мгм. ман бо чанд донишҷӯи тоҷи ки дар Олмон ҳастанд суҳбатҳо доштем ва аксарият ба як фикранд, ки хӯрокҳо дар Олмон бемаззаанд. яъне ранги хӯрокҳои тоҷикӣ нестанд. Инро шумо тасдиқ мекунед ки рафт? Бале, ман тасдиқ мекунам, ки мевагӣ ва сабзавоте ки дар Тоҷикистон ҳаст, дар ин ҷо намеёвӣ. Он гуна маззаро ба худо намеёвӣ. Мо дар ин ҷо аз Узбекистон харбуза мебиёранд. Мо дар тобистон давида ҳамун харбузаро мехарем, зеро ки каме маззаи Тоҷикистонро дорад. Аммо хӯрокҳо ба ҳар кас ҳар хел. Масалан, ба ман хӯрокҳояш маъқул. аз хӯрокҳои пухтаи келинашон чӣ хел аст? аҳли оилаи шавҳаратон хирсанд мешаванд ё ин ки мегӯянд, ки не, бигзоред мо хӯрокҳои худамонро мехӯрем? Чӣ хел аст ин масъала? Не, фақат мегӯянд, ки манту паст, самбуса паст. ягон калимаи тоҷикӣ омӯзондед ба онҳо ё ки фақат ба олмонӣ суҳбат мекунед?
не шавҳарам аз дастаи ман русиро хуб русӣ ба русӣ гап мезанад ва тоҷикиро низ бениҳоят хуб мефаҳмад. дар бораи Тоҷикистон, яъне кишвари худамон, ҳамон аҳли оилаи шумо чӣ гуна таассурот доранд? Яъне чӣ мегӯянд дар бораи ҳамин давлати мо? Дар бораи Тоҷикистон хуб гап мезананд, яъне ки видеоҳо бисёр нишон медиҳам ва дар бораи Тоҷикистон бисёр нақл мекунем. Ин сол тобистон план доштем ки яъне самим гирифтем ки ба Тоҷикистон равем, аммо аз сабабе ки ман ҳомиладор шудам ва вазъиятам саломатиам он қадар хуб набуд, аз ҳамин сабаб натонистем. Иншоалло соли дигар, тобистони дигар ҳатман вай дорем ки ба Тоҷикистон сафар кунем. ҳамроҳ ҳамакаса биёед, а? Бале, иншоалло. Шумо забони русӣ, забони немисӣ, забони англисӣ, забони туркӣ ро медонед ва ҳоло омӯхта истодед забони арабӣ, забони италиявӣ, забони испанӣ, забони франсузӣ, забони ҳиндӣ ва забони хитоӣ. Ин чӣ хел мешавад? Шумо бовар намекунед, ман дар муддати 2-3 моҳ ҳамин забонҳоро аз худ намудам. Яъне хуб ман намедонистам ки ман чунин тез забонҳоро аз худ карда метавонам ва вақте ки ман ҳам суҳбат бо дигарҳо шудам ба ҳамин миллатҳо ки ҳамин забонҳоро гап мезананд, дар ин ман тез баъд қапидам, гуфтиам гапҳо тез ёд гирифтам. Ягон формулае дорад ки як одам битавонад ҳамин қадар забон воомӯзад? Ягон формулаи осонаш ҳаст? Решаи ҳамаи ҳаминҳо хостан аст. Агар хоҳӣ, ҳамаи чӣ мешавад. Вақте ки желание есть, то всё получится, как говорится. Фаҳмида мешавад ки шумо худомӯзӣ кардед, ҳамин хел? Забони испаниявӣ, фаронсавӣ, португалӣ, хитоӣ, арабӣ, ҳиндӣ, бале инҳоро ман худомӯзӣ намудаам. Шумо дар ин 7 сол тамоман Тоҷикистон наомадед, а? Не, афсӯс, ягон хел нарафтам. Тоҷикистонро бисёртар чияшро ёд мекунед? Мардума, ягон хурду хӯрока, дашту дамана? Киҷора ёд мекунед? Чиро ёд мекунед? Дашту даман ва одамҳояшро, дӯстӣ, яъне ки чӣ тавр одамо дар он ҷост, дар ин ҷо ин хел мутаассифона нест. Аз олмониҳо, аз ҳисоби олмониҳо дӯст доред? Бале, бисёр. Чӣ хел астанд муносибатшон бо шумо ва умуман ба як хориҷӣ чӣ хел аст муносибати олмониҳо? Дар ин масъала бениҳоят хуб. Ман то ҳол ягон мушкилӣ надидам, ягон ғалатӣ, яъне ки ягон вай ноҳурматӣ нисбати худ аз тарафи дӯстои олмониам надидам. Бисёртар хӯроки тоҷикӣ мепазиред ки хӯроки олмонӣ? Маслан барои худатон, ҳамсаратон, аҳли оила. Тоҷикӣ мантура ҳам обеда, ҳам саҳарда, ҳам бегоҳ. Ният ҳаст ки яъне шумо бояд соли оянда биёед Тоҷикистон? Бале. Ва ин муваққатан мешавад ё ин ки мемонед хела? Не, муваққатан. Аз сабаби кори шавҳарам ва аз сабаби фарзандҳо, барое ки аз август садик дигар сар мешавад. Ҳозир шумо дуюм фарзанд омадаанд? Бале. Яъне то 1-1.5 соли дигар то садик рафтани тифли нав шумо на кор карда метавонед, на донишгоҳ хонда метавонед. Дуруст фаҳмидам? Тавонистанда метавонам, аммо шавҳарам мегӯяд ки якум барои фарзандонамон модар бош, яъне тарбияи фарзандҳо, ҳамаи чӣ барои фарзанд, яъне баъд аз он метавонам вай кунам, хонам. Фарзанди калониятонтон чӣ хел аст масъалаи забондониаш? Олмонӣ аст, тоҷикӣ аст, чӣ хел аст? 3 забон хати мефаҳмад, гапзаниаш ҳам 3 забон хати мебошад. Айни ҳол 2.5 сол аст ва тоҷикиро аз худ хуб мефаҳмад. Тоҷикӣ калимаҳо бисёр медонад, майли, биё, бите, бисёр калимаҳои тоҷикӣ медонад. Ва олмонӣ дар берун, аз хона мо олмонӣ бо ҳамдигар гап мезанем ва дар хона бошад русӣ ва тоҷикӣ.